наврасоне ки дар мактабҳои динии Бангладеш таҳсил карданд ва дар соли гузашта ба ватанашон баргардонида шуданд, то ҳол дар мактабҳои махсус боқӣ мемонанд. вазорати маориф ва илм гуфт ки кӯдакон ба мутобиқшавӣ ниёз доранд, зеро онҳо дар мактабҳои миёна таҳсил накарданд. ҳамзамон дар вазорат изҳор намуданд ки давраи мутобиқшавӣ аз ҳар як кӯдак вобаста аст ва метавонад аз 3 моҳ то 1 сол тӯл бикашад. мутахассисон бояд муайян кунанд ки онҳо бояд дар кадом синф таҳсил кунанд, сатҳи дониши онҳо чӣ қадар аст, онҳо бояд кадом фанҳоро биомӯзанд. танҳо пас аз ин онҳо метавонанд ба назди оилаҳои худ баргарданд, таъкид карда буд котиби матбуоти шӯъба Эҳсони Хушвақт. дар ин бора хешовандони яке аз кӯдакон ба радиои Озодӣ шикоят карданд. ба хешовандон зиёрати кӯдакон манъ карда шуд ва мақомот инчунин интиқоли кӯдаконро ба мактаби муқаррарӣ рад карданд. баъзан чунин ба назар мерасад ки писарам ба гаравгон гирифта шудааст, мегӯяд падари наврас Маҳмадзариф Саидов, узви ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар қарор дошта. қатори ҳамон қадар кӯдаконе ки дар ҳамин мактаб таҳсил мекунанд ва аз ҷиҳати равонӣ мушкил доштаву мушоҳидон қайд мекунанд ки чанде қабл режими Раҳмон ба татбиқи чунин таҷрибаро нисбати кӯдакони аз хориҷа баргашта шурӯъ карда, инро бо далели он тасдиқ кард ки нафароне аз таҳсилотгоҳҳои динӣ хориҷа баргашта зеҳнияташон вайрон шудааст ва ба мутобиқшавӣ ниёз доранд. мисол шуд дюймаша нишон метиҳад, номаш Умарҷон, ина мебинем, лекин Муҳаммада оли то ҳозира дидагимо не. ҷолиби диққат аст ки дар ҳоли ҳозир дар Тоҷикистон ягон муассисаи таълими динӣ вуҷуд надорад ки дар он кӯдакон исломро биомӯзанд. бовар кунед, ин масъала хеле ҳассос аст. ин кӯдакон дар як шароите буданд, дар он ҷо ки ҳозир мо оилаҳоро нашинохта, наомӯхта ки оё ҳамин оила худаш оилаи солим ҳаст, оё метавонад ба ҳамин кӯдакро дуруст тарбия кунад. барои ҳамин ҳам барои ин вақт дар мо ворид музокирот ҳастем бо ҳукумати Ироқ ва барои анҷом додани ин корҳо тамоми чораҳоро меандешем ва ман ба тамоми ҷонибҳое ки дар ин раванд шомил буданд ва саҳм гузоштанд сипос. ёдрас мекунем ки 84 кӯдаке ки моҳи апрели соли 2019 аз Ироқ баргаштанд, низ дар муассисаҳои махсуси кӯдакон қарор доранд. гарчанде ки аввал мақомот ба модарони кӯдакон ваъда дода буданд ки кӯдаконро ба хешовандонашон бармегардонанд. айнан бо чунин шарт занони тоҷике ки дар зиндонҳои Ироқ адои ҷазо мекунанд, розӣ шуданд ки фарзандони худро ба Тоҷикистон бифиристанд. Само понятие системы перевоспитания или лагеря перевоспитания, это звучит как-то очень страшно. Это наводит на мысль, что мы идем по китайскому пути, когда там перевоспитывают целые миллионы, целую нацию перевоспитывают, и весь мир об этом говорит. Нам не нужно следовать.